нисбати пул якум роҳе ки муносибати ману шумо дар пул ин пулро кор кардан. То есть зарабатывать деньги мо мегӯем рӯзба даромади пули сохтан. Шумо меред кор мекунед, ойлик мегиред. Шумо меред кор мекунед, музди меҳнат мегиред. Ин даромад сохтан. Ин як қисми муносибати инсон ба пул. Чӣ хел даромад сохтан? Не ки анамин ҷиба якта лавушка ума ҳаст. Чӣ гуфтега? Як чизе ҳаст ки майнаи сари шумо мана шумо як миқдор ба банд карда медорад. Ин чӣ? Ман шумо гумон мекунем ки чӣ қадар бисёртар кор кунам, ҳаме қадар даромадам бисёр мешавад. Бисёр одамо ҳамина фикр мекунанд. Вақте ки ман мегӯям ки шумо ҳаракат кунед, пула пасандозаш ёд гиред, мегӯн шумо пула кор карданаш ёд гиред, ман худам медонам чӣ хел пасандоз карданам. Ин гап хато, ин гап дурӯғ. Нигоҳ кунед. Чиба мумкин шумо дидагӣ бошед, пула кор кардан осонтар аст, чем саришта кардан, чем нигоҳ доштан. Нигоҳ кунед. ана ҳамин хатои ҳаме одамо мекунанд. гумон мекунад ки чӣ қадар даромада зиёд кунам зиндагим беҳтар мешавад. Не. Ва диққат кардастед. Бисёр одамо чиба сарватманд намешаванд? Чиба ки ваё ҳамин роҳа пеша мегиранд. Роҳа чӣ хел даромадама зиёд кардан? Даромада зиёд кардан аз ҳисоби чӣ? Аз ҳисоби кор бисёр кардан. Аз ҳисоби тавоно будан, аз ҳисоби 2 кор 3 кор ба кор кардан, аз ҳисоби бо ягон чизҳои дополнительно меҳнати зиёдӣ кардан, вақтама бисёртар кор ба сарф кардан. Вақте ки шумо ҳаме вақтатуна кор ба сарф мекунеду болой мехоҳед ки даромадатон зиёд шавад, як вақтинча ҳамин чӣ мешавад. Мумкин 6 моҳ, 7 моҳ ё 1 сол даромадатон зиёд мешавад. Баъд шумо монда мешавед. Баъд шумо саломататон пас ба рафтан мегирад, қуввататон тамом шудан мегирад. Баъд даромадатон резко поён ба меафтаду шумо касалӣ шуданатон мумкин. Ин роҳ шумо ягон вақт сарватманд намекунад. Ман мехоҳам ки шумо фаҳмед. Кор карда даромада зиёд кардан, меҳнати ҷисмония зиёд карда, даромада зиёд кардан, 2-3 кор ба кор карда, даромада зиёд кардан, ягон вақт намешавад. Ин вақтинча результат метиҳад, не ки ҳаётатон аз шумо мегирад. Ин роҳ шумо сарватманд намекунад. Хатои бисёр одам анамин аст. Дуюм муносибати ману шумо нисбати пул ин чи ай? Пулро саришта кардан, пасандоз кардан. Нигоҳ кунед. Даромад сохтан, пасандоз кардан. Ман доимо шумо мегӯям ки пула пасандоз кунед, пула пасандоз кунед, пула пасандоз кунед. Бисёр одамо чӣ мегӯянд? О ман чизе пасандоз кунам, агар ки даромад набошад. Баъзе вақт одамо ман баъд савол метиҳам, муаллим, шумо пула кор карданаш ёд медоед? Хай ман худам як илоҷаш ёфта пасандоз мекардам. Ман чӣ хел пасандоз мекунам, агар ки ман даромад надошта бошам? Не, бародаро. А ҳамон даромади камака ки доред, аҳавай пасандоз карданаш сар кунед. ҳозир баъзе одамо гумон мекунад ки не, ман агар ки даромадам зиёдтар шад, баъд пасандоз мекунам. ҳозир пасандоз кардан наметавонам аз сабаби ки даромадам кам аст. баъзе одамо ҳамин хел фикр мекунанд. Ана ҳаминам инам як ограничение мышления. Инам як ловушка сознания. Инам як камбудии фикронаи шумо аст. Ки гумон мекунад ки хай даромад набоша, а куҷо пасандоз кардан мумкин? Не, а ҳамон будагиш сар кунед. А ҳамон будагиш сар кунед. Мисол ҳамин 1000 сомонӣ даромад доред, ақаллан камакак пасандоз кунед. Камакак. Не ки озман далш мегам, ина фаҳмида мебием масъала мефаҳмед. Пасандоз кардана ёд гиред, а ҳамон даромади ҳамемрӯза доштагитон. Дар дарси гузашта ман гуфта будам ки аз болои даромади худ зиндагӣ кардана ёд гиред. Бисёр одамо мегӯянд, муаллим, даромадам зиндагим ба намерасад. Чӣ ба даромадаш зиндагӣ ба намерасад? Чиба ки аз болои даромади худаш зиндагӣ кардан ёд нагирифта. 2000 сомони даромад 3000 ба зиндагӣ дорад ё 5000 ба. Ҳамон мондагиша куҷо гирифтана? Ё қарз гирифта зиндагӣ кардана? Мумкин не. Баъд он вақт ба шумо сарватманд намешед. Значит, пула пасандоз карданаш ёд гиред. Ин дуюм муносибати инсона. 3 ба тақсим мешавад. Даромад, пула даромад кардан, пасандоз кардан, пул ба роҳбарӣ кардан. Роҳбарӣ кардан, то есть управление денег. Зарабатывание денег, сохранение денег, управление денег. Ана ин сеюм муносибати ману шумо нисбати пул. Пулро управлят кардан, пулро идора кардан, пул ба роҳбарӣ кардан. Диққат кунед. Ана кун. Мана ин ба ҳам ловушка сознани мо ҳаст. Пула пасандоз карда, сохранит кардан ба. Чӣ кор кардана мо дар кор барои пула пасандоз кардан? Шумо ҳамон даромаде ки имрӯз доред, аҳвай бояд сар кунед. Маслиҳати ман шумо ба чи ай? Аз ин кор даст кашед. Агар ки хоҳед ки сарватманд шавед, фикри пул кор кардана накунед. Это крест. Не думайте как зарабатывать. Фикри ина накунед.
фикри чиза кардан накун. Қадами якуми шумо мана ин шунаш дар кор. Чӣ хел пула пасандоз кардана ёд гиред, а ҳамон даромади ҳамемрӯза будагитон. Вақте ки шумо пула пасандоз кардана сар кардед, майнаи сари шумо дига хел кор мекунад. Диққат, диққат, диққат. Вақте ки шумо пула пасандоз кардана сар кардед, майнаи сари шумо тамоман дига хел кор мекунад. Шумо ба боваритон зиёд шудан мегирад, зиёд шудан мегирад, зиёд шудан мегирад. Шумо ранги магнит мешавед. ранги оҳанрабо айку мекашад магнит айнан ҳамон хел мешавад. Ман шумо ба якта мисол мебиёрам чӣ хел подсознание одам кор мекунад нисбати вақте ки пасандоз дорад ё надорад. Нигоҳ кунед. Як мисол мебиёрам аввал демонстратсия якта мисол мебиёрам одаме ки пул надорад. Мана мисол гӯем одаме ки пул надорад. ҳар боре ки фикри пул калаш базад шумо медонед ки як рӯз ба зиёда аз 6000 бор шумо фикри пула мекунед. Вақте ки ҳар бор сари шумо ба фикри пул омадан гирифт зиёда 6000 бор шумо тасаввур кунед я фикри пул ки омадан гирифт шумо чӣ хел меша? Одаме ки пул надорад ҳар бор фикри пул омадан мегирад пул нест, пул нест, пул нест. То есть подсознание шумо ба ҷавоб додан мегирад. Шумо фикри пула кардед ва ҷавоб додан мегирад. Сигнал нервной система рафт ва ҷавоб додан. Пул нест, пул нест, пул нест. Шумо тасаввур кунед ки 6000 бор як рӯз ба одам фикри пула мекунад. Ё ки напрямую, ё ки косвенно. Мисол чӣ гуфта гап? Ё ки шумо фикри пула прямой карда истодед, ё ки фикри ҳамон корое кардед ки итоге барои пул карда истодед. Бора роҳӣ кунам, кор баравам, кор ёбам, клиент ба телефон накардам, хез замин ба кор кунем, хе бора ҷамъ кунем, хе хуна убират кунем, тестатар кора тамом кунем фалон. Ҳамино итоги натиҷаш мебиёд даромадатон мемонад. Вақте ки 6000 бол сари инсон ба импулс омадан мегирад дар бораи пул, а он тараф чӣ мешавад? Пул нест, пул нест, пул нест. Итог майнаи сари шумо чиза қабул мекунад? Қабул мекунад ки як ошушение пайдо мешавад ки ҳаёт давид карда истода шумо ба ё морально як вазнинӣ карда истодасу ана чӣ хел мушкил шуда истодааст ҳаёт. Чунки успех накарданед амин хароҷотҳои пӯшондан. А на самом деле решаш чӣ? Подсознание шумо утверждение зиёд карда истода. Ана кун. Бед ҳаёти дигар холо мебинем. Одаме ки кам пасандоз карда истода. Кам пасандоз. Ана кун. Агар ки камтара кам пасандоз кардаги бошад, ҳар боре ки вай фикри пула мекунад, ҳар боре ки фикри пула мекунад, подсознание мегӯяд, пул ҳаст. Пул ҳаст. Пул ҳаст. Пул ҳаст. Вақте ки ҳар боре вай пул ҳаст гуфтан гирифт, импулс аста шумо худатон ба боваритон зиёд шудан мегирад. Настроениятон беҳтар шудан мегирад. Мебинед ки худатон ба характератон ба влият карда истодед. Фаҳмиданед? Агар каме шумо ба ҳозир пасандоз $1000 бошад, настроениятон беҳтар аст нисбати он инсоне ки надорад амин пула. Агар $10,000 па дошта бошед, шумо худатон ба более уверенӣ мешавед. Агар $100,000 тамоман дига. Медонед? Рафторатон дига мешавад, гап заданатон дигар мешавад, характератон дига мешавад. Чӣ ба? Шумо медонед ки ин проблема ҳал кардан метоед. Проблемае ки 5000 аст 10000 шумо осон аст ҳал карданаш. Барои ҳамон шумо худатон ба боваритон зиёд шуда рафтан мегирад. Барои ҳамон аз якуми қадаме ки шумо занед, пула пасандоз кардана сар мекунед. Аз пасандоз кардани пул сар кунед. Вақте ки пула пасандоз кардед, дуюм қадам занед. Пула управлят карданаша. Пул ба роҳбарӣ кардана ёд гиред. Пул нағз мебинад агар шумо ба роҳбарӣ кунед. Хотиратон бошад дар соли гузашта ман гуфта будам, деньги это идеальный работник. Пул ин беҳтарин коргар аст. Хотиратон ба аст? Пул яке аз беҳтарин коргаро аст. Бояд ки шумо ина фаҳмед. Анакун камтар ки ҷамъ кардед, вай сармоя мешавад. А ҳамин сармояи ҷамъ кардагитон чӣ хел кунед? 10% барои илматон расход кунед. Ки ҳамон ил мегиред ки ҳамон соҳа ба мутахассис шавед. Ана 90% дига амина, 90% дига илми гирифтаготон шумо ба ёрдам мекунад ки ҳамин 90% роҳбарӣ карда кор фармоед. Барои ҳамон агар ки 100,000 сомонӣ ҷамъ кардед, 10,000 сомониша майни саратон ба инвеститсия кунед. Равед хонед, пул дода хонед. Илм ба пул додана ёд гиред. Ишкаматон ба пул дода истодед ку. Либосатон ба пул доданед ку. Анамон майнаи саратон ба инвеститсия карда илм омӯхтанам ёд гиред. Китоб харидана ёд гиред. Илм ба пул додана ёд гиред. Консультация гирифтана ёд гиред. Ягон вақт дар бораи ҳамон чизе ки шумо доно мекунад, ҳунарманд мекунад, тавоно мекунад,
ҳамон ба эконом накунед. Ягон вақт чӯбаки вай чи шумо як умр мехӯронад. мана ҳамин костюма мехаред шумо. чанд ха костюм шумо ба кор мекунад? мумкин 2 сол, мумкин 3 сол, мумкин 5 сол. телефон мехаред, чанд сол шумо ба кор мекунад? мумкин 1 сол, 2 сол, 3 сол. мошин мехаред, чанд сол шумо ба кор мекунад? 5 сол, 7 сол. неки илме ки меомӯзад чанд сол шумо ба кор мекунад? як умр. як умр шумо ба кор мекунад. оянда фарзандатон ба кор мекунад. натиҷа, ҳосилу натиҷае ки шумо ба даст овардед, фарзандҳои шумо ба ёрдам мекунад. барои ҳамо шумо бояд ки якум сармоя ки ҷамъ мекунед, пасандоз кардед. $1000 доред, $100 майни саратон бамонед. $10,000 доред, $1000 илм ба ҷудо кунед. ҳамин хел стабилна ҳамин кора як умр кардантон дар. ман ҳозирам ҳар сол аз 50,000 ин камаш ба таги 50,000 баъзе вақт зиёдтар мешавад. ҳар сол майни сарам ба ман инвеститсия карда истодиам. ҳар сол. чӣ ба агар ки нахонед оқиб меред. ман намедонам одамо чӣ ба ин кора намефаҳмад. барои ҳамо шумо ин кора карданатон дар кор. хоҳе ки тавоношӣ, хоҳе ки доношӣ, хоҳе ки ояндаат дигар шад. шумо вақте ки илм ба пул метиҳед, барои чӣ пул дода истодед? барои илм? не. барои китоб? барои тренинг? не. барои чӣ? барои ҳамо ҳаёте ки мехоҳӣ созӣ, барои анавай пулаша додан дар кор. ранге ки кино ба медарӣ, пулаша метӣ медарӣ, консерт ба медарӣ, пулаша дода медарӣ, столови равӣ, пула дода бад мехӯрӣ. инам ҳамин хелай. вақте ки шумо як ҷоба меред, шумо бояд ки ҳамин кора фаҳмида карданатон дар кор. барои ҳамин қадар ин беҳад зарур аст ки шумо, беҳад зарур аст ки шумо илм ба пул додана ёд гирифта, ан ҳамин кора аз сараш шавда кардан гиред, аз аввалаш шуда кардан гиред.